салом алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали Автодушанбе. дар навори имрӯзаи мо якчанд намуд мошинҳои фурӯшӣ мебошад ки иншааллоҳ ба шумо маҳвол мешавад. касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мост. пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. агар ҳамин навори имрӯзаи мо 200 лайк гирад, видеоҳои нав ба навро пешкаши шумо мегардонем. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар ватсап ё ин ки имо равон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. яке мошини фурӯши мои Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2013, объем мотор 1.8, сӯзишвориш бензин, коробка педашаш автомат дар амҷосҳои мошинфт аст. Corolla 3 дар ҳолати хуб аст, 10 моҳ ҳуҷҷат дорад. харидори аниқ занг занед, нархша камтар арзон мекунем. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 115 000 сомонӣ, ба рублиозира гардонем 779 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 919 50 00 54. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. дая мошини фурӯши мои ВАЗ 2114 мебошад ки соли бароришаш 2006, объем мотор 1.5, сӯзишвориш бензин, коробка педашаш механика дар амҷосҳои мошинфт аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор инжекторай муомила ҳам дорад. мошин беҳтаринаи карочӣ. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 18 000 сомонӣ, ба рублиозира гардонем 122 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 005 11 55 48. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сеюм мошини фурӯши мои Mercedes Benz бошад ки соли бароришаш 1996, объем мотор 1.8, сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш механика дар амҷосҳои мошинфт аст. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. 1 сола ҳуҷҷат дорад. 4 баллон нав, хадавои нав, гази евро 4 дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 45 000 сомонӣ, ба рублиозира гардонем 305 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 920 28 63. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯши мои BMW 5 Series мебошад ки соли бароришаш 2000, объем мотор 2.8, сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш автомат дар амҷосҳои мошинфт аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин камбудӣ надорад. харидори аниқ бошед, занг занед. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 49 000 сомонӣ, ба рублиозира гардонем 332 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 968 00 88. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯши мои Hyundai Sonata мебошад ки соли бароришаш 2011, объем мотор 2, сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш автомат дар амҷосҳои мошинфт аст. срочно мошини фурӯшӣ, мошин созай, ҳама ҷош садай, бефоида. занг назанед. агар харидор бошед баъд занг занед. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 88 000 сомонӣ, ба рублиозира гардонем 596 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 008 80 08 15. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯши мо Opel Vectra B мебошад ки соли бароришаш 1996, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш механика дар амҷосҳои мошинфт аст. срочно фурӯхта мешавад. айбош мотор калсават кардан дар корай, боз арзон ҳам мешавад. мотор 1.6 простой. қарор дорад ин мошин дар Бобоҷон Ғафуров. нархи мошин 22 000 сомонӣ, ба рублиозира гардонем 149 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 927 99 03 02. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯши мои Mercedes Benz E-Class мебошад ки соли бароришаш 2003, объем мотор 3.2, сӯзишвориш бензин, коробка педашаш автомат дар амҷосҳои мошинфт аст. срочно 1 сола ҳуҷҷат дорад. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. на панава ягон ҷои задагӣ харошидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 75 000 сомонӣ, ба рублиозира гардонем 508 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 948 03 03 03. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
8 ماشین فروشی موپل استرا اف می باشد که سالی بر 6992 объем мотор 1.6 سوزش و ریش بنزین коробка پیداشش مکانیک در اینجا صاحب ماشین است. سراغ ماشین فروشی ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. به کمبودی واریانتی عالیش هم هست. قرار دارد این ماشین در یووان. نرخ ماشین 21000 سومانی بر روبل زیر گردانیم 142000 روبل می شود. تلفن ها برای تماس 37 12 19 92. معلوماتی بیشتر را از صاحب ماشین دسترس نمایید.